соҳиби ферма рӯзе қапқон мегузорад. миш дар ҳаяҷон назди гову гӯспанду хурус меояд, мегӯяд ки қапқон гузоштааст, чӣ бояд кард? гову хурус табассум карда мегӯянд гӯспанд: ин муаммои ту аст, проблеми ту аст, худат ҳал кун, ба ман чӣ дахл дорад? миш сарашро хам карда меравад. ногаҳ ба ҷои муш мор меафтад. ба қапқон ҳамон мор зани ҳамон соҳибхонаро мегазад. бемор мешавад. аз сабаби беморӣ шӯрбокунамгӯён хурусро забт мекунанд. баъдан ки беморбинҳо хело зиёд мешаванд, гӯспандро забт мекунанд. рӯз аз рӯз ҳамсараш мегузарад. заҳри он мор ки бисёр таъсирнок буд, баъдан барои маъракаву дигар говро забт мекунад. ҳар мусибате ки дар ҳамсояву атрофи мо мешавад, гумон накунед ки зарараш ба шумо намерасад, гарчанде ба шумо умуман тааллуқ надорад. доим устод ҳам мегуфт ҳатто баргро агар гов бихӯрад, ширу